салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар наздикии Зарафшону наздикии таксиёи Ҳисор. Дукомнатаа квартира дар 7 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. якомнатаа квартира дар 1 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, квартираи навбатӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, 14 микрорайон. якомнатаа квартира дар 3 этаж қарор дорад. нархаш бошад 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонташ бошад, ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. доми 4 этажа мебошад. ай хона бошад дар 3 этаж қарор дорад. ина квартираи навбатӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш. секомнатаа квартира дар 2 этаж қарор дорад. 85 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон. якомнатаа квартира дар 2 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 153 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фавран фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 32 микрорайон. дукомнатаа квартира дар 1 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведиш доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. якомнатаа квартира дар 1 этаж қарор дорад. 51 метр квадрат нархаш бошад. 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. дукомнатаа квартира дар 10 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона беҳтарин ремонт дорад.
инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. ҷамоати ҷӯянгарони 5 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, баня, анҷомхона дорад. об ҳаст, свет, фақат як исталба часпондан лозим. хона ремонт дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. нархаш бошад 220 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. хона алиша меша бо духонага. квартира дар шаҳри душанбе. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.